салом алайкум дӯстони азиз, салом алайкум бародароне ки як моро мешнаванд, моро гӯш кардасан, моро мебинанд. Филми нави мушкили зиндагӣ, яъне қисми 2 ба навор гирифтастем. Рӯзҳои наздик, яъне рӯзи якшанбе ба эфир меравад дар канали Ҷумаев ТВ. ҳатман бидоед тамошо кунед ва подписатсияҳои худатонро аётон наброрен. Фурсати муносиб истифода бурда, яъне дар канали Кучкар Тиҷирам подписатсия кунед. рӯзҳои наздик ҳатман тамошо кунед. Дада, шумо ҳам ҳатман хӯред. Раҷаб, неман сер. Ман нав дар берун хурда омадам. Баъд иҷада ту ғамгин мешӣ. Ана коргардони ҷавон Акмалҷон Ҷумаев ки дар филми мушкили зиндагӣ саҳми хича гузоштагиай ва сценаристи киноай ва коргардон ҳам дар ин кино аст. Ина Мариямҷон, актрисаи кино. Мариямҷон, синфи чандӣ? 2. Синфи 2. Чанд сола мешавад? 8. 8 сола. Мариям зиқ шидагиай ҳозир, чеҳраи зиқ. Ина падараш дар кино. Воҳ, Акмалам зиқ шидагиай. Нема зиқ шам муғили бест. Ина кӯя зиқ шако. Азбе, зиқ шам. Я зиқ шако. Гандаи ва зиқ шид тарсидам. Хайна Мариямҷон. Хай бо хитон рӯзҳои наздик мебинем кинора. Хай кинора бо хитон баво метен. Ранги қисми 1-аш насиб боша ин шам ба шумо маъқул мешавад. Хай бо тарзи сёнка кунишона нишонтон метавонам. Актриса сер буд, маҷбурии хӯронданаш ина гирья кард. Чӣ ба маҷбурӣ хӯрондиш Акмал? Баъд мехӯрдам. Муаллима мешавам. Муаллима? Беҳтарин. Намезанӣ? Ана бо шӯхӣ бад кунам. Кам мезанам шо. Кам? Молодец. Ина оз мепурсам ки Мариям барои чӣ дар вақти навори кино гирья кард. Мариям чӣ ба гирья кардӣ ту? тухма бисёр додана? Маҷбур кардам, бисёр тухм хӯрдум. Акмал барои духтараш сосиска ва тухм мепазад, рафта қарз мегирад. Ина актрисаи кинора бо маҷбуран хӯрондан, бо ина гирья. Дадаҷон, ақаллан як тоашро шумо хӯред? Ёре? 1, 2, 3. Не, хирсанди, фаҳмидӣ? Уҷетто чӣ? Сескарамон, айгап занӣ. баъд аз сёёмкаи мушкили зиндагӣ ина тамом кардем. Насиб боша қисми 2ша ба пиррагӣ рӯзи якшанбе мебурояд. Я объектива чапа кардем, бовар ки меомад ай осмон зад. чикалем бачако? Ама та инҷа дига. Интизор шавем рӯзҳои наздик.